салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад дар бораи қаҳрамони ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ва филм дар асоси ҳодисаҳои воқеӣ. Сарбозе ки силоҳро ба даст нагирифта тавонист соҳиби медали шарафи Иёлоти Муттаҳидаи Америка шавад. Ӯ дар ҷанг чӣ кор кард ва кӣ буд, дар давоми навор хоҳед фаҳмид. пеш аз тамошо дар навор лайк монед ва обуна шавед. Ҳама якҷоя меравем ба тамошои филм. Дезмонд ва Хал ба баландии қулла баромаданд. Дар ин вақт падарашон Том иштирокчии ҷанги якуми ҷаҳонӣ дар сари қабри рафиқони ҳалокшудааш буд. Том ба хона баргашт ва фарзандонашро дид, ки бо ҳам мубориза мебурданд. Падарашон гуфт давом диҳед, наистед. Ногаҳон Дезмонд хиштро гирифта ба сари бародараш зад. Падару модараш Халро гирифта ба хона бурданд. Падараш мехост ӯро ҷазо диҳад, модараш намонд. Модараш бо Дезмонд суҳбат мекард. Модараш ба ӯ мегуфт ҷони одамеро гирифтан гуноҳи бузурге дар назди Худованд ҳисобида мешавад. 15 сол гузашт. Дезмонд ба нафаре ки пояшро зер карда захмӣ шуда буд, кӯмак мекард. ӯро гирифта ба беморхона бурд. Дар беморхона ҳамшираи тиббии зебоеро дид, ки ӯ Дороти ном дошт. бо ӯ дил баст. Ба онҳо хун лозим буд. хуни Дезмондро гирифтанд. рӯзи дигар либосҳои хубашро пӯшида мехост ба назди Дороти ба беморхона равад. ба наздиконаш мегуфт бо духтари зебое вохӯрдам ва ба зудӣ бо ӯ хонадор мешавам. дар роҳ ӯ пари кабудеро гирифта ба беморхона рафт. Дороти ба Дезмонд мегуфт мумкин нест дар 2 рӯз хун супоридан. Дезмонд ба ӯ мегуфт ту ба ман хело писанд шудӣ. онҳо якҷоя ба кино рафтанд. ҷавон ҳама вақт ба духтар менигарист. онҳо аз кино баромаданд. Дезмонд хост духтарро буса кунад. духтар ба ӯ як шапотӣ зад. маълум шуд ки ба духтар писанд шуд. ҳангоми хӯрокхӯрӣ бародараш Хал бо либосҳои низомӣ нишаст, ки падараш ба хотири рафиқони ҳалокшудааш ӯро маҷбур кард либосҳоро дур кунад. Дороти ба пари кабуди тӯҳфаи Дезмонд менигарист. онҳо якдигарро дӯст доштанд. Дезмонд ба Дороти мегуфт ман ба ҷанг ҳамчун ёрдамчии тиббӣ меравам. духтар нороҳат шуда ӯро тарк кард. Дезмонд ба ӯ пешниҳоди оиладор шуданро кард. ӯ розӣ шуд. пеш аз рафтан ба назди падараш рафт. падараш аз рафтани ӯ розӣ набуд. Дороти ба ӯ китобчаи муқаддасашон ва аксашро дар дарунаш дод. дар қароргоҳи низомӣ бо дигар нафарони ҳамхизматаш шинос мешуд. то он вақте ки Эфрейтор омад, ӯ ба онҳо дод зада бо номҳояшон онҳоро садо карда барои омодагӣ ба берун баромаданд. бо машқҳои низомӣ машғул буданд. қумандон ба афсарон гуфт силоҳҳоро гиред, аммо Дезмонд бо силоҳаш даст намезад. ӯ мегуфт бо анъанаҳои динӣ имрӯз бояд силоҳро ба даст нагирем. ӯро ба назди қумандон бурд. қумандон мегуфт ӯро барои камақлияш аз машқҳо дур кунед. дар казарма афсари дигар Смит ӯро масхара карда тарсонча гуфта мезад. равоншинос мегуфт ӯ комилан солим аст ва ягон нусхи равонӣ надорад ва бо капитан муошират мекард. шаб Дезмондро лату кӯб карданд. Эфрейтор дид рахти хобаш пур аз хун шуда ва сару рӯяш захмӣ. Эфрейтор ба Дезмонд мегуфт ба хонаатон баргард. Дезмонд розӣ намешуд ва нагуфт ки ӯро лату кӯб кардаанд. дигаронро барои ба озодӣ баромадан пропуска медоданд. қумандони рота ба Дезмонд пропуск намедод ва нишоне аз силоҳ тир холӣ карданашро мепурсид. бо вуҷуди ин ӯ имрӯз тӯи арӯсӣ дошт. бо ӯ иҷозат надоданд ки равад. арӯсаш фаҳмид ки бо ӯ чизе рух додааст. Дезмонд дар ғазаб омада девонагӣ мекард. қумандон ба ӯ иҷозат дод ба хонаашон баргардад. Дезмонд таслим намешуд, намерафт. духтарро иҷозат доданд бо ӯ вохӯрад. Дороти мегуфт ба хона баргард. ӯ розӣ намешуд. духтар ба хонаашон занг зада аз вазъият онҳоро хабардор кард. падараш Том либосҳои низомиашро ба бар карда рафт то бо генерал суҳбат кунад. генерал бо Том дар ҷанги якуми ҷаҳонӣ бо ҳам ҷангида буданд. дар назди суд Дезмонд аз айбҳои худаш намегуфт ва мегуфт номардист вақте ман дар хона мехобаму дигарон меҷанганд. падараш номае аз генерал ба суд оварда гуфта шуда буд ки ӯро ёрдамчии тиббӣ қабул кунанд. ба ӯ иҷозат доданд ва бо Дороти оиладор шуд. моҳи майи соли 1945 Дезмонд ва дигаронро ба ҷанги Окинава бурданд. бо қатори мошини ҳалокшудагон рӯбарӯ шуданд. ҷопониҳо бо ҳама қувваи худ ҳуҷум мекарданд.
фақат 2 нафари ёрдамчии тиббӣ боқӣ монда буд. Ҳамаро кушта буданд. Дигарон ба Дезмонд мегуфтанд: ин нишони тиббиро аз дастат дур кун. Душман аввал туро мепаронад. Дезмонд дар дивизияи 96-уми пиёдагард, ки барои баромадан ба қаторкӯҳои Маеда ва ҳимояи он пешбинӣ шуда буд, бояд ба захмиҳо кӯмак мекард. аз ҳама тараф тир мепаронданд. Сарбозон ба қула баромада аз даруни сарбозони ҳалокшуда мегузаштанд. ногаҳон ҷопониҳо тир холӣ карданд. афсарони зиёде захмӣ шуданд. Дезмонд барои кӯмаки ҳамхизматонаш кӯшиш мекард. ӯ захмиҳоро ба ҷои амн мебурд. сарбозон ба пеш ҳаракат мекарданд. сарбозон фаҳмиданд, ки қисми зиёди сарбозонро аз даруни бункерҳои ҳимояшудаи душман ҳалок карда истодаанд ва баъди нобуд кардани ин бункерҳо онҳо тавонистанд ғолибияти аввалро ба даст оранд. Дезмонд хост нафарони дигари захмиро наҷот диҳад. Смит ҳам бо ӯ рафт. баъди наҷоти захмиҳо хело монда шуда буданд ва дар даруни акобҳо истода бо навбат посбонӣ мекарданд. бо ҷопониҳо рӯбарӯ шуданд. Дезмонд мегуфт: қариб падарамро мепаронидам вақте ки ба модарам даст боло мекард. Смит мегуфт: манро 15 сол дода буданд барои хатоҳоям. саҳар ногаҳон ҷопониҳо ҳуҷум карданд. шумораи онҳо хело бисёр буд. ба онҳо лозим буд ақибнишинӣ кунанд. ба алоқа баромада кӯмак хостанд. то омадани кӯмак мубориза мебурданд. Смит захмӣ шуд. Дезмонд Смитро бардошта ба назди дигарон бурд. аммо Смит бо аз даст додани хуни зиёд ҳалок шуд. Дезмонд барои ҳамхизматҳои ҳалокшудааш гирия мекард. ҷавон намедонист чаро ин ҷо монд. дар ин вақт садои кӯмакеро шунида аз даруни оташи силоҳи душман гузашта барои кӯмак рафт. захмиҳоро кашида ба болои қула меовард. ҷавон як тарафи ресмонро дар дарахт баста, тарафи дигарро дар захмиҳо онҳоро ба поён мефиристод. Дезмонд сарбозонро як наҷот медод. дар қароргоҳ қумандон кӯмак хост. онҳо гуфтанд кӯмак пас аз фардо мерасад. ба наздик будани душман нигоҳ накарда, Дезмонд сарбозонро кӯмак мекард. ба роҳи заминие даромад. ҷопонии захмиеро дида хунрезии ӯро боз дошт ва ба ӯ кӯмак кард. шаб шуда истода буд. ҷавон ҳоло ҳам захмиҳоро меҷуст. онҳоро ба поён мефиристод. аз дасташ хун рафта истода буд. аммо ин ӯро ман намекард. мегуфт: худоё ба ман кӯмак кун, то яке дигареро наҷот диҳам. саҳар эфрейтор ва як сарбози захмиеро пайдо кард. сарбозро наҷот дода ба назди эфрейтор омад. қариб ки ӯро снайпери душман ҳалок мекард. эфрейтор душманро паронд. Дезмонд эфрейторро кашида, эфрейтор душманонро мепаронд. эфрейторро бо ресмон ба поён фиристод. баъдтар худаш як захмиеро маҳкам қапида бо ресмон ба поён парид. сарбозони дигар ҷопониҳои омадаро мепаронданд. сарбозон ба нигоҳи аҷибе ба ӯ менигаристанд. қумандон аз ӯ бахшиш мепурсид. қумандон аз Дезмонд хост дар ҳуҷуми фардо иштирок кунад. сарбозон бе ӯ ба ҷанг рафтан намехостанд. онҳо ба душман ҳуҷум карданд. ҷопониҳо вонамуд мекарданд, ки таслим шуданд. якбора онҳо норинҷакҳоро партоб карданд. Дезмонд давида якеро ба пояш зада ҳаво дода хост дигарашро бехатар кунад, аммо захмӣ шуд. дигарон ӯро бардошта ба ҷои бехатар бурданд. қумандон ба ӯ гуфт: акнун вақти хона рафтан шуд. ғолибият ба дасти мост, мегуфт. филм бо нишон додани Дезмонди ҳақиқӣ, ки бо медали шарафи Иёлоти Муттаҳидаи Америка барои наҷоти 75 нафари захмӣ мукофотонида мешавад, ба охир мерасад. қумандон дар мусоҳиба бо рӯзноманигорон ба Дезмонд миннатдорӣ мекард. Дезмонд дост 23 марти соли 2006 дар синни 87-солагӣ даргузашт. қариб дар ҳамаи наворҳои мо дида мешавад, ки нафарони зиёди обуна ношуда наворҳоро тамошо мекунанд. ҳар як наворе ки ман омода месозам, камаш 2 рӯз вақти худро сарф карда сценария омода мекунам. овозро сабт карда монтаж мекунам ва мусиқии мувофиқро барои филм ҷустуҷӯ мекунам ва филмро омода месозам. ба ғайр аз ин барои наворро ба пуррагӣ моли худ кардан мубориза мебарам, вагарна аз ҷониби ҳуқуқи муаллиф огоҳии калонеро соҳиб мешавам. хулас заҳматҳои зиёде мекашам, то ба шумо филми хуберо расонам. чӣ хеле ки медонед, ютуб даромадро дар аудиторияи мо аз байн бурд ва он тамошое ки шумо мекунед ягон даромаде надорад. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда кӯшиш мекунам қариб ҳамарӯза навори навро омода кунам. аз шумо хоҳиш дар навор лайк монда обуна шавед ва наворро ба пуррагӣ тамошо кунед ва ба дӯстонатон фиристед. хоҳиши мо ҳамин.
як роҳи пешрафти мо дар ҳамон лайку то охир тамошо кардани навор аст. агар шумо наворро то охир тамошо мекунед ва лайк мемонед, ютуб ин наворро ба таври автоматик дар тамоми ютуб паҳн мекунад. дар охир нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба описания ва ба комментария даромада силкаро зер кунед, шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ.